Ассалому алейкум, دوستان عزیز. خوش آمدید به کانال ما. دوستان عزیز ما خیلی دست خیراتون استراحت آمدیم. در شرکت اتمی یک سال اول دخترها کار میکنن، کماندا میسازن، درباره محصولات معلومات میگیرن. بعداً کار شما کش دیگر رفتن میگیره. شما دیگه میتونید فقط استراحت بروید، تماشا کجای فراتون فرق نداره. برای که کمانداتون یکم سال خوب به کار مونده، دخترها یاد داده و یا هم با نسل‌های نو یاد می‌کنن که کار پیش می‌ره. در شرکت اتمی برای چی کار آسانه؟ در 6 ماه یک بار در 200 سال خرید می‌کنی. این ماه ایول، آگوست، سپتامبر، اکتبر، نوامبر، دسامبر یعنی تا ینور خرید نداره دخترها. این حقیقت همه میدونن. تا ینور کی خواستی خرید می‌کنی، کی خواستی دو آدم میاد در تگ رجیستراسیون می‌کنی و معاشای نقد می‌گیری. برای همکاری رقم‌های روی اکران در بنویسید، ماش مدت پروگرام می‌فهمونم. салом алейкум духтаро. иҷа видеоҳои ҳолиам расиянд. дар иҷа мо қати 16 поезд кати тарафи казан раҳ кишидем. дар раҳ 16 ман интервю гирифт, барое ки вай блогериро сар карда канали худшак шуда. хулоса як савол дод мара дар бораи ширкати атомӣ. хайқа гап задем, чахчах кардем. ана баъд духтарако спокойно хушрӯ рафта истабдем. лекин дар ин мобайн спокойствиямон якбора беҳад вайрон шид. ози давоми видеода машмура нақл мекунам. ана раҳ намедонам чанд соат буд. чӣ бигӯм, мо последний момент билет гирифтем. ҷомон камтарак неудобно дагда, хеле ин хеле боло поён айку поёнаш айма болош ай 16. агар мо барвақтарак билет мегирифтем, ҷои нағзда мегирифтем. мо успед накардем. баъд мо дар охирон билетҳо бигем дар ҳамин кунҷи вагон расидагие ки уже усунаш ҷои дастшӯӣ буд. хулоса як гала чиз харида будем сабои ки як дадруи поезд ба ҳазор чахчах карда мехӯрем. меҳмони мо дар шабакаи аввал. якм проблема инами сагча буд. ай ҳам боло чунбоғ кардагӣ тамошо карда истам. тамоми раҳи сага мефуроранд, мебуроранд, ҳамперша алиш мекунанд. мо ҳам хеле девона шудем. ба болои авқотҳои мо мебаранаш исы, миёранаш усы. аммо чи заказ кардем фикр? заказ не харида будем. агар влогои пештарара дида боше, ай садавот шашлик, машлик, ҳамин шашлика кушодем ки ай ҳамин болои сармон хеле тамошо карда рафт. мисли ҳамешагӣ ман насбур бини маҳкам дальше бушкунем. дальше уже ҳодиса теве шуд. ята мардак маст шуд ва девонагӣ кард. мо дар ин мобайн чиштагӣ будем. хеле патрул навбатдору балову баттар ба сараш омада. дар нимира гуфтам поезда ман мекунем, маста мефурорем. дар нимира поезд ман шуд. неки милисоҳо дар берун набуданд ки маста бигирам. бождат карданд ки кадом милисаи ай куҷое биёя дар бари и бишина то кадом чизера чӣ мегӯянд, шояд то кадом короче остановкаи дигара ира барам як ҷоя. хулоса милисоҳо қати 6та. ҳамохирам вай маст хаф накард. ахир милисоҳоро девона кардем. милисоҳоро зада гирда замин шинондан, дастошро бастанд. мо талха каф шудем. хакмо бу қариб мастора дидам дар раҳрӯ. шаҳноза ва пише тамом шав хош набуд. бу ай боло и саг мегодора. тамом ман мегӯям як путешествияи беҳад аҷоиб шид. мара хай хоб намебарад дар раҳ. умуман чи дар самолёт бошад, чи дар раҳи дароз бошам, ман то ҷои расидан ман хоб намерам. даже агар ноҳия бирем шав биёем, ман амра ҳам бошам, за рулём ҳам бошам, хоб намебарад. хулоса то саҳара исаганам хе ай боло ҷои ман поёнда буд ко нигоҳ дорад. хайда каса шава қариби рӯз кардем. шаҳнозара хоб буд. ман хестем ки хоб гуфтам хайрат ами духтара хоб буд. ина иҷа уже қариби саҳар ай духтаро. дар ҳамин поезд уже саҳар мо бояд соатҳои 6 хеле мерасидем да. хай қариби рӯз шид. барсика қариби рӯз хоб бурдак. ана ман хурсанд шудем ки наконец ҳамин шави дуроз тамом шид. духтаро казан мо хонаи яке ай ҳамкоромон рафтем. вай даъват кард. ҳавас меёнам дора. ваям дар ширкати атомӣ кор мекунад. ана гуфт ки биёи вихатноё дар хонаи ман. шаҳнозарам ки камкортар буд гуфтем майли вихатноӣ мерем. ӯ қадурам дар казан поезд кати чанд соате.
просто такая, ну, приключение қати дуру дарозу ба то путешествиямон. А так беҳад компанияи нағз қати омадем. Инҷа уже дами саҳар шеста буд. Ҳама хоб, мара хай хоб набурдай. Ана ман видео карда омадам, як китоб доштум, китобро мехонам. Гуфтам як варақ даже назадам. Худо гуфтам тез бирасем ба манзилмон. Ана уже рӯшан шуд. Аэропорт гуфтесами вокзалда моро уже ждат доштанд. Навистанд ки расидестем. Мо гуфтем уже камаки дига мондай мерасем. Инаи ҷоро бинед чӣ хел фасон хушрӯ, беҳад манзараи хушрӯ. Баъд видеои оянда нишон медиҳам. Мо инҷоро ҳамаша тамошо кунем. Дӯстони азизи ман, ина мо омадем прогулка Берёзовора бинем. Ана чӣ гуфтанию мо зида казан. Чӣ хел ки ман шуморо нақл кардам бо историҳои аҷоибу ғароиб мо расидем. Анак проста тамошо биромадем. Дина ҳалқа ҳаво безебу. Бози моро Чорниход қати соҳиби хона киҷои бурдеста. Чорниходои он ҳамсояҳо қати. Зарди. Дӯстои азиз, яме ҷои бодринг помидор, парник. Баклаҷона бинем. Всё по плану.